тамошобинони азиз, шумо бахши фиреби назарро аз барномаи субҳ тамошо карда истодаед. тавре ки шумо огаҳӣ доред, дар ин бахш наворҳое пешниҳод мешаванд ки бо асрори худ бисёр таваҷҷӯҳи моро ба худ ҷалб мекунанд. шумо навори навбатиро бубинед: сохтани ё худ кашидани тасвири себ дар дар. ба фикри шумо ин тасвир ё худ тасвири себ дар танаи дар чӣ гуна кашида шудааст ва чӣ гуна сохта шудааст? фикр мекунам ҷавоб додан ба ин савол хеле душвор аст, ҳамин тавр не? ман ҳам ба ин савол ҷавоб дода наметавонам, зеро аз раванди сохтан ё худ тасвир кардани акси себ дар дар огаҳӣ надорам ва ин равандро худи ман ҳам надидам. биёед ҳамроҳ тамошо мекунем ки чӣ гуна себ дар танаи дар тасвир ёфтааст. бахши фиреби назар, бинандагони гиромӣ, идома дорад. инак шумо акси кӯдакеро мебинед дар навор. онро ба тарафи поён мекунем, мисли он ки гирья дорад ё ин ки табъаш хира аст. агар ба тарафи боло кунем, кӯдак чеҳракушод ва хандон менамояд. ба фикри шумо дар ин навор чӣ асрор аст? агар хоҳед ки аз асрори навори навбатӣ огаҳ шавед, пас муҳим аст ки тарзи омода намудани ин лаҳзаро тамошо кунед.